Эй, народ, кали рафтем катимо? Медону чи гапа. Шумо ай гурги калони гизола тарсиде. Маку да любой мутфи фақат душманам. Ана ай группай май. Хонум Тарантула, акай Акула, акай Моиша ва акай Мурум. Бачаку амиҷаем? Бачаку. Ма ҳамҷаем. Мо сағирои дизде. Пуломора интизоран, акула навбати ту. Импровизация кунам. Мумкин ай, наки нагзарон. Қаравол ёрдам кунам. Мада дута духтур дар кора, ё ду охрана. Ӯ боло. Иҷа биёен, иҷа биёен. Чӣ бугум? Мо дизде. Хачи мо интихоб доштем. Зиндагӣ ҳамира талаб ки кард, моро майқафо шудем. Холаҷон бе ёрдамат кунам. Холаҷон хубӣ? Ташаккур. Ту бисёр бачаи хубӣ. Чӣ? Ҳама садай брат. Ҳама сада. Шумо просто представед кунед ки мардум аймон тарсиданам бас карданд. Орзу накӣ. Сағиро диздира бас мекунед. Сартак оҷиқида. Гӯш кунем пирхаро. Бас мекунем диздира. Зиндагӣ нава сар мекунем. Хай воровская жизнь. Ма уже безор шудам ба ҳамин коро. Ма дигар намехоҳам. Ки? Диз бидам? Ту бояд интихоб кунӣ, ҳаёти нав ё дӯстон. Ма ба ғайри ваё ҳеҷ кара надорам. Ту як шанси дига дорӣ ки ҳама чиза сар кунӣ. Ту чиро даст мекунӣ? Хай намедонам. Мумкин мардаки ман. Ана миҷашда ту профи. Вазифаи шумо ёрдам додани анаҳами харгӯшчо. Ман халосшон мекунам. Ты метони, бранишоншон. О, Ана. Дара кушо. Бем, хуш омадем. Орта мазоқ кардеси? Вазифаи мо ёрдам додам ба ту чӣ хурдишон? Зиқ наша, юретка ғам намета. Сағирои дист.